Рӯз ба хайр, бинандагони арҷманд. Имрӯз сешанбе, 20 июн аст. Ман Хиромон Бақозода ва ҳамкоронам нашри имрӯзаи барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро тақдими шумо мекунем. Ҳоло нигоҳе ба мавзӯъҳои ин нашри барнома. Додситонии кулли Тоҷикистон ду сержанти нерӯҳои марзбониро барои таҳқири навсарбозон ба ҷавобгарии ҷиноӣ ҷалб кард. Қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон паст шуду даромади муҳоҷирон ҳам зарар дид. Ман зиндагим дар сум ҳамин рӯз дар кор ман ждать кунам, кай рубл 140 шава, як моҳ ждать кунам ва як моҳ чӣ хӯрам. Ҳамсари Абдурозиқ Қаҳҳоров мегӯяд, шавҳараш қурбони низоъ дар марз аст ва бояд аз ҳабс озод шавад. Ама аз ҷаноби олӣ хоҳиш мекунам, ки ҳамин шавҳарама ба вақт масъалашон ҳал кунун, дида бурону озодӣ бурорам. Ва ҳоло аз хабаре шурӯъ мекунем, ки соате пеш расид. Ба зидди ду сержанти нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон барои таҳқири нӯҳ сарбоз парвандаи ҷиноӣ кушоданд. Додситонии кулли Тоҷикистон рӯзи 20 июн дар эъломияе гуфт, сержанти хурд Муҳриддин Исмоилов ва ҳамроҳи ӯ Давлатов ба навиштани номи Конибодом дар сари сарбозон ва паҳн кардани акси он муттаҳаманд. Ба онҳо ҷарима ё зиндон таҳдид мекунад. Чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксе нашру паҳн шуд, ки дар сари нӯҳ сарбоз, навсарбоз, номи Конибодомро навиштанд, ба сари ҳар сарбоз як ҳарфӣ. Додситонии кулли Тоҷикистон мегӯяд, ин акс ҳақиқист ва моҳи январи соли 2022 гирифта шуда, танҳо моҳи июни имсол ва пас аз хатми хидмати сержант Давлатов расонаӣ шудааст. Дар чанд моҳи охир ин мавриди дуввуми ба ҷавобгарӣ кашидани кӯҳна сарбозон барои таҳқири наваскарон дар қисмҳои ҳарбии Тоҷикистон аст. Қаблан як гурӯҳ аз сарбозони пешинро барои латукӯби ҳамхидматонашон ба зиндон маҳкум карда буданд. Қурби рубли русӣ дар давоми як моҳи охир рӯ ба пастравӣ овардааст. Дар як ҳафтаи ахир 1000 рубли русӣ аз 132 сомонӣ то 126 сомонӣ паст шуд. Чунин вазъ пеш аз ҳама муҳоҷирон ва наздикони онҳоро дар Тоҷикистон нигарон кардааст, чун маблағи фиристодаи муҳоҷирон ба рубл аст ва паст шудани қурби асъори русӣ маблағи мегирифтаи онҳоро бо сомонӣ кам мекунад. Чаро ин ҳолат пеш омад ва дар пасманзари идомаи ҷанг дар Украина рубли русиро чӣ сарнавиште интизор аст? Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Амир Исоев гузориш медиҳанд. Тағйирот дар ин табло рӯзҳои ахир табъи бисёриҳоро хира мекунад, ба хусус наздикони муҳоҷиронро, ки барои гирифтани маблағи фиристодаи азизонашон ба бонк меоянд. Мансурҷон Шоназаров муҳоҷир буд ва ду бародараш ҳоло дар Русия ҳастанд. Хабари паст шудани қурби рублро бо дард қабул мекунад. Муҳоҷиро дар ҳамун шаҳрҳои Русия кор мекунанд, маоше ки мегиранд, роҳе мекунанд, мода ҳичи мешавад. Бо ҳамун қиматӣ сар мешаву бо ҳамун орду руған бо нархш мехезаву бо чӣ қадар дигар зиндагӣ мушкил мешавад, бо мушкилот бо ҳамин қадар дигар зиёд мешавад. Агар ҳамин қурби пули русӣ камтар болотар мерафт, бо ҳамин намефуромад, бо зиндагӣ як чиз сабук мешид, як зиндагии камбағало бо пеш мерафт. Бозе ки қурби пул ки ҳамин қадар поён рава, ҳамин қадар бо зиндагӣ мо мушкил мешавад. Бо ҳамин азоб дар гардани халқи камбағали бечора. Поёнравии қурби рубл аз моҳи январ ба ин тараф идома дорад. Агар моҳи январ 1000 рубл ба 148 сомонӣ баробар буд, ҳоло 126 сомонӣ аст. Наздикони муҳоҷирон аз поёнравии қурби рубл нороҳатанд, аммо мегӯянд, чизе аз дасти онҳо намеояд. Ман зиндагим дар сум ҳамин рӯз дар кор ман ждать кунам, кай рубл 140 шава, як моҳ ждать кунам ва як моҳ чӣ хӯрам? Ман 10 сума жилет намекунам, ман 10 сума мегӯм, давай ман зиндагима бояд пеш барам. Фарқ надорам. Ин ягон решени маъмул нест, ки як моҳ ждать кунӣ, курс хезад. Баҳром Шарипов, бонкири пешин ва корманди Институти иқтисодиёти Академияи илмҳо, мавзӯи қурби асъорро ҳамеша пайгирӣ мекунад. Ба назари ӯ ин омилҳо боиси суқути асъори Русия шудааст. Сабабаш таъсири таҳримҳо ба иқтисодиёти, якум таъсири таҳримҳо ба иқтисоди Россия, ки аз тарафи давлатҳои ғарб қабул карда шуд. Дуюм ин маҳдуд кардани савдо бо мамлакатҳои Европа, нафту газу чиё, ки хело ва хело даромади асъорӣ меовард ба Россия. Ва сеюм Ин фурӯши газу нафту дига ба ёш ба давлатҳои шарқу шарқ бо нархи паст ҳама ин таъсир расодааст, ки ба бюҷети Россия ва дигар фондҳое, ки фондҳои захиравӣ дорад, камтар маблағ ворид шуда, бо назардошти ҷанг ва пардохт намудани ҳаққи хизмати ҷанговарон, дига дига он чизҳое, ки пешниҳод кардсодианд, хароҷоти бюҷетро зиёд карда истодааст. Аз замони таҷовузи Русия ба хоки Украина ва эълони таҳримҳои Ғарб алайҳи Москав қурби рубл якбора ин хел паст нашуда буд. Коршиносони рус коҳиши даромад аз фурӯши нафт, афзоиши воридот, тарки Русия кардани ширкатҳои хориҷӣ ва таҳримҳои навбатии Аврупоро аз сабабҳои якбора паст шудани қурби рубли русӣ медонанд. Дар Тоҷикистон ҳам назарҳо ба ояндаи рубл чандон хушбинона нест. Аз нуқтаи назари иқтисодӣ бозорӣ гирим, мо ина вақтҳои пешам гуфтем, ки қурби реалии рубли Россия нисбати доллар бояд таги 120 шавад ва ҳамин нишондиҳанда метавонад мобайни ним сол, 7-8 моҳ дар амал татбиқ ёбад. Барои ҳамин муҳоҷирони мо бояд дар ҳарос набошанд. Ин ҳамаш таъсирҳое, ки на ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, на Бонки Миллӣ, на ва ё таъсир расонда наметавонанд ба ин ҷараёнҳо. Ин ҷараёнҳои глобалӣ мебошанд. Худи Россия ба ин таъсир расонда наметавонад. Барои муҳоҷирон ва наздикони онҳо муҳим нест, ки чаро қурби рубл паст шуд. Аксари онҳо танҳо мехоҳанд қурби асъори русӣ баландтар бошад, то маблағи мегирифтаашон бо сомонӣ бештар шавад. Муллораҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Ва тавре аз ин огаҳӣ пай бурдед, Радиои Озодӣ барномаи наверо бо номи Рӯзгори муҳоҷир таҳия ва пешниҳоди бинандагон мекунад. Ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа, муаллифи ин барнома, ҳоло ба суҳбат ҳамроҳ мешавад. Шаҳло, муҳтавои ин лоиҳа аз чӣ иборат аст? Ин барномаи хос аз ҳаёти муҳоҷирон ва барои муҳоҷирон аст, ки бурду бохти рӯзгори онҳоро дар ҷаҳон инъикос мекунад. Албатта, таври оморҳо нишон медиҳанд ва мову шумо низ хуб медонем, аксарияти зодагони Тоҷикистон, ки ризқи худро берун аз ватан пайдо мекунанд, дар Русия ҳастанд. Аз тарафи дигар, солҳои охир бо дар назар дошти вазъи Русия ва то рафт мушкилтар шудани буду боши муҳоҷирон дар он кишвар, аксарият талош мекунанд дар кишварҳои Ғарбу Аврупо ҷои кор ёбанд ва албатта зиндагиашонро роҳандозӣ намоянд. Дар ин барнома мо кӯшиш хоҳем кард дар мисоли қаҳрамонҳои гуногун аз давлатҳои мухталифи ҷаҳон бо кор ва ҳаёти муҳоҷирон, бархурди пулис бо онҳо, муносибати мардуми маҳаллӣ ба хориҷиён ва дигар паҳлӯи ҷолиби рӯзгорашон суҳбат кунем. Шояд намунаи онҳо ба солҳои садҳо ва ё ҳазорон нафари дигар, ки посухашро меҷӯянд ва дар интихоби ин ё он давлат ва роҳҳои сафар ба он ҷо ҳайрон мондаанд, кӯмак намояд. Шаҳло, қаҳрамонҳои Рӯзгори муҳоҷир чӣ гуна интихоб мешаванд ва ҷадвали пахши ин барнома чӣ гуна аст? Қаҳрамонҳои барнома афроди сину сол ва касбу кори гуногун хоҳад буд, ки рӯзгор ва таҷрибаи ҷолибу омӯзанда доранд. Суҳбат бо онҳо дар шакли озод сурат мегирад. Тибқи нақша, феълан барномаи Рӯзгори муҳоҷир дар 2 ҳафта як маротиба пешниҳоди бинандагони азизамон мешавад, аммо дар оянда вобаста ба мавзӯъҳои мубрами марбут ба муҳоҷират ва шумораи хоҳишмандони ширкат дар барнома имкони зиёдтар кардани нашрҳои он вуҷуд дорад. Бо истифода аз фурсат мехоҳам ба бинандагони вафодори Радиои Озодӣ муроҷиат кунам, ки агар шумо азизон таҷрибаи ҷолибу тамошобоб аз рӯзгоратон дар кишварҳои гуногунро доред, дар ягон самт муваффақ шудед ва ё баръакс бо мушкилоте рӯбарӯ ҳастед, ки мехоҳед барои мо нақл кунед, пас бо рақами плюс 420 724 056 681, ки дар WhatsApp ва Telegram фаъол аст, бароямон нависед. Ташаккур, Шаҳло. Бинандагони арҷманд, нашри аввали ин барнома рӯзи 24 июн дар ҳамин канали Озодӣ видеои Ютуб ва дигар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешавад. Ҳатман онро тамошо ва дар таҳияи нашрҳои нави он иштирок кунед. Барномаро пай мегирем. Пайвандони Абдурозиқ Қаҳоров, як сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки дар пайи даргириҳои марзии апрели соли 2021 аз ҷониби Қирғизистон боздошту зиндонӣ шуда буд, кӯшиш доранд бегуноҳии ӯро исбот кунанд. Падар ва ҳамсари ӯ иддао доранд, ки додгоҳи Қирғизистон ҳукми ноодилона баровард ва ҷониби Тоҷикистон бояд онро бекор кунад. Мақомоти Тоҷикистон ба ин хонавода посухи умедворкунанда медиҳанд, вале амалан ҳукми додгоҳи Қирғизистонро иҷро мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ ин қазияро дунбола кардааст. Падар ва ҳамсари Абдурозиқ Қаҳоров беш аз 2 сол аст дари мақомоти давлатии Тоҷикистонро мекӯбанд, то ягона ноновари хона ва саробони фарзандонро аз зиндон бароранд. Абдурозиқ Қаҳоровро соли 2021 додгоҳи Қирғизистон барои акс гирифтан бо сарҳадбонони мусаллаҳи Тоҷикистон ба 22 соли зиндон маҳкум кард. Пас аз як солаш ӯ ба Тоҷикистон супурда шуд, вале ҳамоно дар маҳбас монд. Фақат гап якта. Дида мебуроем, нағз мешад, озод мекунем. Лекин қачан ин корҳо мешудагӣ бошад, мо ҳамин интизор. Худам монду шудосиям, касал шудам, ман чанд бор теги дар дастгоҳ ба прокуратура генералива начальник турмахона ҳама ҷо зиқ шуда, нервичит куда қал дида, дилам сихон, давление баланд шуда, ҳамин хел шудосиям. Ама аз ҷаноби олӣ хоҳиш мекунам, ки ҳамин шавҳарам ба вақт масъалашон ҳал кунам, дида бурона, озодӣ бурорам. Ман ҷудоям монду шудам, як гала қарздор шудам, пушти шавҳарам шуда. Чизи чораҳомо фурӯхтам, мана духтарама шавҳар ба додам, фотиҳа шуда, ки сентябр ба тӯй гуфтосиян. Намедонам ман, акун дадош мебиём, намебиём, намедонам чизе мешавад. Ҳамсӯҳбатони мо мегӯянд, дар асл Абдурозиқ ягон гуноҳ надорад ва тӯл кашидани баррасии ҳукмаш ба саломатии ӯву пайвандонаш таъсир мерасонад. Ҳамсараш мегӯяд, бо маоши ками фаррошӣ ҳар моҳ 400 километрро тай карда ба дидори шавҳараш меравад ва барои ӯ хӯроку доруворӣ мебарад. Абдурозиқ Қаҳоров ҳамроҳи Аскар Юнусов, як зиндонии дигари истирдодшуда аз Қирғизистон, дар зиндони Ёвонанд. Як касал шаванд, дору пору буда метиҳанд, саломатишон нағз неми дандонашон покиза рехтагӣ, почкам дар мекунанд, миёнам дар кадост, сарам дар мекунанд, мегӯям шикави чӣ гам низам, ман мехекада худашон азоб, ман азобамда. Зиндагӣ ба нигоҳ мекард, ман ба нигоҳ мекард, фарзандаш ба мана бо ронандаи маршрутки 66 буд, хизмати халқ мекард. Пайвандони Абдурозиқ мегӯянд, ҳарчанд додгоҳи олӣ ва дастгоҳи президент чанд моҳ боз ба муроҷиатҳояшон посух намедиҳанд, рӯзи 14 июн додситонии кул ҷавоби умедворкунанда дод. Дар он гуфта шудааст, ки нисбати Абдурозиқ Қаҳоров татбиқ кардани санадҳои башардӯстона баррасӣ карда мешавад. Ин дар ҳолест, ки Қирғизистон ҳамаи маҳбусони аз Тоҷикистон гирифтаашро ҳамон вақт озод кард. Хонаводаи Абдурозиқ Қаҳоров дар ҷамоати Хистеварзи Тоҷикистон ҳаммарз бо деҳаи Борбордуки Қирғизистон зиндагӣ мекунанд. Онҳо чандин сол бо қайди расмӣ дар деҳаи Борбордук низ ба сар мебурданд ва ҳавливу хонаи шахсӣ доранд. Тоҷикистону Қирғизистон дар пайи ҷанҷолҳои марзӣ даҳҳо шаҳрванди якдигарро ба гумони ғайриқонунӣ гузаштан аз сарҳад ё айбномаҳои дигар боздошт карда, дертар қисмеро табодул намуданд. Ҳамин тавр муноқишаи марзӣ ба сарнавишти даҳҳо инсон таъсир кард. Ин дар ҳолест, ки даргириҳо ба иллати муайян ва нишонагузорӣ нашудани сарҳад сар задаанд. Ҳукуматҳои ду тараф масъули таъин ва кашидани хатти марзанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Барномаи имрӯза дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Хабарҳои бештар аз ин дар вебсайт ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Твиттеру Телеграм ва Тиктоку Одноклассники дастрасанд. Агар шумо ҳам, бинандаи арҷманд, шоҳиди хабару ҳодисае шудед, метавонед аз тариқи Ватсапу Телеграм бо мо тамос гиред. Худо нигаҳдор.